Қудрати низомии Тоҷикистон дар соли 2020. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ташкилоти низомии давлатӣ буда, асоси мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки он барои муҳофизати мусаллаҳонаи истиқлолият ва тамомияти арзии он таъин гардидааст, ташкил медиҳад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон 23 феврали соли 1993 таъсис ёфтааст. дар Тоҷикистон ҳар сол 23 феврал ҳамчун рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон раисҷумҳури Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. вазири мудофиаи кишвар генерал-полковник Шералӣ Мирзо мебошад ва сардори ситӯди генералии қувваҳои мусаллаҳ генерал-лейтенант Собирзода Эмомалӣ мебошад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ин ҳайатҳо иборат аст: қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳ, қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ ва қушунҳои зудамали қувваҳои мусаллаҳ. аҳолии Тоҷикистон беш аз 9 миллион буда, шумораи сарбозони қувваҳои мусаллаҳ беш аз 30 000 мебошанд. 15 000 нерӯи фаъол ва 15 000 нерӯи захиравӣ. синни ба хидмат ворид шудан 18 буда, ҳар сол беш аз 150 000 нафар ба синни хидматӣ мерасанд. дар ҳолати ҷангӣ шумораи шахсони дастрас ба хидмат беш аз 2 миллион ва шумораи шахсони омода ба хидмат беш аз 1 миллиону 700 000 мебошад. дар ҳолати ҷанг шахсони дастрас мардҳое мебошанд, ки синнашон байни 15 то 49 сол мебошад. буҷаи солонаи низомии Тоҷикистон тақрибан 150 миллион доллар мебошад. қудрати низомии Тоҷикистон дар раддабандии ҷаҳон дар соли 2020 дар мақоми 94 миёни 138 кишвар мебошад. дар байни 5 кишвари Осиёи марказӣ бошад, мақоми 4-умро касб мекунад. бояд зикр кард, ки соли гузашта миёни кишварҳои Осиёи марказӣ дар зинаи охир қарор дошт, вале имсол дар раддабандии ҷаҳон 4 зина болотар аз Қирғизистон мебошад. таҷҳизоти низомии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон инҳо мебошанд: 253 адад танк, 347 адад мошинҳои зиреҳпӯш, 90 адад тӯбхона, 128 проектори мушакӣ, 25 адад ҳавопаймо ва 20 адад чархбол.